боҷхонаи вилояти Тошканди Ӯзбекистон рӯзи 20 июни соли 2024 хабар дод ки кормандонаш дар гузаргоҳи Бекобод дар марзи Ӯзбекистон бо Тоҷикистон қариб 2 кило тиллоро мусодира карданд. бино ба иттилои ин ниҳод, ин миқдор бузурги тилло ду сокин мехостанд аз Тоҷикистон ба таври қочоқӣ ба Ӯзбекистон гузаронанд, вале ҳангоми тафтиши онҳо кормандони боҷхона 1 кило 696 грамм ороишоти гуногуни заргариро пайдо карданд. маблағи умумии молҳои қочоқӣ ёфтшуда 2 миллиард сӯми ӯзбекӣ ё тақрибан $158,000 амрико баровард карда шудааст. гузаргоҳи Бекобод дар марзи вилояти Тошканди Ӯзбекистон бо вилояти соҳати Тоҷикистон ҷойгир шуда аз гузаргоҳҳои ҳамеша пуродам ба шумор меравад. дар ҳоли ҳозир тафтиши ин ҳодиса идома дорад. тафсилоти дигари ҳодиса нашр нашудааст. маълум нест ки он ду нафари қочоқбар кист ва оё шаҳрвандони Тоҷикистонанд ё Ӯзбекистонанд. дар хабари боҷхонаи вилояти Тошканд танҳо гуфта мешавад ки ороишоти тиллоӣ ёфтшударо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳамчун далели шайъӣ мусодира карданд.